Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ютуб, все. Хоб, ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Чӣ қа эфир мекунӣ, рӯзмон метӣ охи? Мега чӣ қа эфир мекунӣ, рӯзмон метӣ? Охи, мо дарс ва тахтақ накардам, ки акаҷон биёд эфир будро. Не, фора листатш ки бура. Да эфири он дур омада бо мега чӣ қа эфир менӣ? Зиқ мешам, ёдту мекунам. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастед, тинҷӣ? Бародарои азиз, ҳамин дина як сурата партофта буданд дар ҳамин тамоми сайтҳои иҷтимоӣ. Саломат бошед. Дар сайтҳои иҷтимоӣ як ба мурдай даморгай вай ман 3 сол пеш, хато накунам, ё 4 сол пеш, ё 2 сол бояд, хато накунам, дар ҳамин сайтам партофта будам. Гуфтам, бачаҳо гум шуда, баъд гуфтан мурдаша мо гуруш кардагим, иншоалло савол ҷавобша додагӣ, дар ҷаннат ҷиддати моро каресода. Яъне мардуми хайрхоҳ, бародарое ки даст ба хайр дастгира. Аммо баъзе блогерҳои мо мутаассифона телефон набардоштан, гирифтан сурати ҳамаи хайб кара гашта истодиян. Раҳмати Худо, иззат. Мӯи сар чӣ хеле сода тен. Салом алайкум, акай бор. Алайкум салом. Лайкро гузоред, бародаро ҷоно. Бародарои азиз, инам хел зурту набиёя. Код дора ин? Ё код чакшо. Боз як са нишонтон метим. Ютуб дорӣ? Чӣ да? Хулоса, инамта нигаҳ кара истода, ки инҷа ман гав застем инамта. Дар рӯи экран ду борам та бизанед, ду борам та бизанед, халос. Аз бачаҳои равгатчӣ чӣ гаравтӣ, бачаҳои гаравтӣ бошед. Хуб, суҳбати мо барои бачаҳои бекор ҳастай, бародаро. 12 нафар коргар дар кор, 12 нафар коргар. Ҳамиша фаромӯш кардам, ки се вақт хӯрду хӯрок метия ё наметия. Рӯзи кори ту 4000. Бачаҳое ки патенти Москва дорӣ, бачаҳое ки патенти Москва дорӣ, барои ҳамон бародаро дар кора. Як лаҳза, ҳозир ман ҳамон бачаро бутунам пайваст мекунам. Ҳолататон зебида, халататон зебида, саломат бошед. Чӣ ба маъруфи кал ай рӯй оғузмеди шикоят дора, мега набуромад мӯи сар. Охи, маъруфи кал нав 3 моҳ шид, инами 13-ҳами ҳоз моҳи мая, ҳами май 3 моҳ шид, бародаро. Оли 12 моҳ дар корай. Оли вая 9 моҳе ки ин айман 7 моҳ шида, ман ду бор шид пас шимем, як бор трошнимаш. Фақат сабр кардан дар кор. Саломат бошед, бародарои азиз. Кадмет бекоре, кадмет патент доре, аммо ҷои кори бовар надоре. Стройка ҳай, разнорабочий, штукатур метунӣ, шпаклёвка метунӣ, кападломат метунӣ. Ай соати 8-и саҳар то 7-и бегаия гуфт, бе выходное. Хоҳӣ выходное бигирӣ, 4000-от минус мешавад. Ҷои хоб гуфт дора, патент обязательно, сум ай фирма дар картаи худш мепартояд, яъне ки ростакӣ мегузарад дар картаи худтон, бачаҳои азиз. Боз бояд ҳамн усто будроя ҳамҷа, агар бале, бояд усто аз ҳамҷа будроя. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бачаҳои бекор, бачаҳо, илтимос, ҳамин эфира паҳн кунед, ки кадами бекорай бифаҳманд. Чанд сум часпондани мӯи сар, бародарои азиз? Вобаста ай кали сартон, ай прайси ё ай 70 000 сар мешавад то 140 000. Ане ки ай нуми бобоҷон 88 гап занӣ, бо скидка хушут мекунанд, иншааллоҳ. Дар шаҳри Уфа доранд, Казан доранд, Санкт Петербург, Москва, Дубай, Узбекистон. Бачаҳо, зуртуна бия, илтимос. Ҳамиҷа ина қариб 50 нафар ё зиёдтаре дар рӯи ҳами экран ду борам та бизан, то ҳамон одамо бисёр, шахсҳои бекор бисёранд, кори гарантӣ надоранд. Ина кори гарантӣ, як бародари хидму разнорабочий. Хай, 4000-ем дар моҳ чанд қа мешава? 120 000 мешава. Бо чӣ кор ту кунам? Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Бачаҳои бекор, бачаҳои бекор, фақат бахил нашед, бачаҳо. Ҳамат медонам, ҳамҷа шиштагӣ, алҳамдулилла, кор дорӣ, ҳамат кор карда истода, ҷои кори хуб дорӣ. Дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк бисёр шава, одамои бекор бидороянд. Коро рӯзакӣ нест, ака? Подработка, подработкаша намедонам, бародари азиз. Саттор Ғафоров, и чи аст? Ҳаррӯза кора, намедонам, дар як моҳ ду бор ё ки як бор, фаромӯш кардам. Ҳамҷаст ҳам қашан пурсидамш, ки дар сумаш гарантия ҳаст? Ҳаст. Ҷои хуб ҳаст? Ҳаст, бародаро. Ҳамин қаша ман гарантия гирифтам, усша бо ҳал мекунем. Кор дар куҷо? Дар Москвай, бародар. Дар ки ҷои? Салому алейкум. Ман дар шаҳри, бародарои азиз, Казанам ҳозир. Салому алейкум. Кор дар ки ҷоҳай? Ҳозир ҳамин устора ман ссылкаи эфира рӯй кардам, будро. Ҳозир ҳамин усто, агар ки дами эфир боша, бугӯ манам усто. Не, не, дар Москва. Ака бобоҷон, плазма чанд бор кардӣ? Ман панҷ бор. Ман дар як моҳ се чор борам плазма мекунам, а так як бора. Ҳамин вақт меом, то мехӯрам, я плазма мекунам, мерам бараҳам. Ман кор дорум официально, не ки ҳечи кор намекунам. Гуфтум, подработка боша, бирем ягон ягон рӯз. Бародари азиз, иша намедонам, хай, шояд бигиранд. Уҷа усторам дар коре подработ. Акай, лангари куҷо шид наметова? Дар Москва. Чӣ кор боша? Яъне ки ҳами шпаклёвка, штукатур кандан, задан, инам хелиё, ғаждияра гирифтан, аму кор мекунанд усто. Чӣ хеле раствор пасвор тоза кардан, сим мекаше, ҳами хелида. Бачаҳои бекор, бачаҳои бекор ҳастай? Дарапушки овоз нарабрад. Бачаҳои ёш, бачаҳои ёш, связь брои. Ҳоҷӣ, дар шаҳри Новосибирск поликлиника намекушоед? Дар Новосибирск оли план надорам, фақат Екатеринбург бояд бикушоянд. Лангари куҷо шид? Дар Москва. Ама ҳар рӯз як навор карда. Акай, мӯи сар тенҷи бад шиде? Бале, мӯи сара дусе бош пас мекунем, меган накунеш, пасш мекунем. Бобоҷон, хеста ягон одамои шинос ФМС да документ гирем ҳастай? Хоб дора, ҷои хоб дора. Сафарбек, дар Тоҷикистон 10 000 сомонӣ мӯи сар? Ака, намедонам, бародар, ки ноз нависагӣ, духтари бачае, намедонам. Нигаҳ кунед, ма дар ҳамин чизе ки хидм кардам, ман дар ҳамин гуфтаистам, дар ҳамин гарантия метиҳем. Шояд ӯ бародаро аз инҳо беҳтар бошанд, шояд не, ман намедонам, бо ё кор надорам. Як ҳамсоя часпонд. Беҳтарин, беҳтарин. Саломат. Пешта бишинем, бародаро. Сари кали Маъруф набуромада. Оли Маъруфа 3 моҳ шида, бародаро, ин 13-ам, 3 моҳ шида. Общий ҳисоб кунем, 2 моҳо 25 рӯз шид. Ака, номерошона наметен? Ҳамун усто разам як голос кардам, ба филм надидаге. Усто, ҳам усто Давлат ҳамҷа нести? Ку як бор боши, як плюс бимон. Мӯи сар сунъия не, ай мӯи сари худам гирифта, дар иҷа задам. Бори чи сунъӣ мешавад, маза нест. Бачаҳо, илтимос, дар ҳамҷа 100 нафаре дар рӯи ҳами экран ду бор ҳами табзан. Ҳами телефона нигаҳ карда соди, бародарем, тамошом карда соди, ку дар рӯи ҳами ду бор ҳами табзан, лайк мешавад. Яъне ки вақт лайк шавад, одам бисёр медурояд, шояд одамои бекор бисёрад. Ҳоҷӣ, зиндаву сарбаланд бошед, фақат ба пеш, саломат бошед. Салому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бахил наше, бачаҳо, одамои бекормон бисёранд, бародарое ки ҷои кори гарантӣ надоранд. Ина ман кор коптаистам, ман басро айвай сум нагирифтам, просто як шинос, як бародарай гуфт, ман худам чӣ мекунам. Сум пуша ҷавоб мекунам. Беҳташ бире кор кунӣ, 120 000 рӯз дар ин маҳал ки метиҳад? 12 нафар дар корай. Дар куҷо? Дар Москва. Патени пад Москва намешавад, патени Москва бародар. Навранги Ленин шиди. Аллоҳ ҳидоят кунад. Дафтам Ленин пена. Куҷодаи ҷой кор? Москва, Москва. Комментарий нависа, бераҳм бош. Ассалому алайкум, ҳоҷи. Канали фурӯшӣ дорам, як эълонш кун. Авто душанбе баъди эфир дар рақам замзан иншоалло. Ака, чанд вақт дар кор поли мӯй сар тен мешавад? 12 моҳ. Агар паспорт дошта бошӣ, чи паспорт дошта бошӣ, бо беҳтар, хубтар бародар. Сари мо 70% калай. Чанд сум мӯи сар мешавад? Ҳамон рақамҳои оғузмед 900 чандан? 904 604 85 70 сурат гире партои нақша мегад. Паспорт дорум намешавад? Мешава, охи кадме паспорт дошта бошӣ беҳтарин. Алиев Руслан. Паспорт дошта бошӣ, бира ягон бизнес бикушо, охи бизнес хубтаре. Заграни холира дар чӣ дар назар дорум? Заграни тоҷикӣ мети. А бача, ма нашинохтум, дигар хел шида. Бале, мӯи сар буромада. Ҳа, кал чӣ ҳол дорӣ? Шӯхӣ бародар, зинда бошем. Кал нестам, таҳмин накун бародар. Саломат бош, манам шӯхӣ кардам. Хоб, бародарҷони азиз. Охирун рӯз барои чӣ гуфтам ки охирун рӯз мо дар шаҳри Казанем бародаро. Надорем шароит барои бизнес. Акаҷон, барои бизнес суми калон дар кор нестай. А як прашки сар ка, а як семечка сар ка, а ручка сар ка, а як скотч фурӯшӣ сар ка. Бедакумӣ намешавад бародар азиз, бедакумӣ намешавад, бедакумӣ намешавад. Ҷои кор эълон, эълон, ҷои кор. Ҳамиҷа ҳами 100 одам шудаге, ягон кас ай шаҳри Казан нестам ҷа пилус кунам. Натарсе, хуно намерам, ягон авқотхӯрӣ намерам, авқоту намепарам, натарсе. Ҷои хоб дорум, хурду хӯрок дорум, ҳамам ҳаст, ташвиш нашед. Рӯзакӣ метан? Не, ҳар рӯз наметан. Моҳ 2 бор гуфт, чун ё ки 3 бор гуфтам, тариқи хато накунам. Рустам Саидов. Бобош, барои ВНЖ гирифтан шинос боварӣ дорӣ? Не, бародари азиз, ин ҳеҷ чиза надорам, точно надорам. Сума. Салом ай Южный Корея. Алейкум салам, бачаҳои Корея. Куно мерош ин ҳамҷа ахмақ ҳамҷа 2 3 бор мегӯм усто бобора ҳамҷа бидроя. Чӣ накардаст ки ҳамҷа мо номроша бигирем. Ягон доруи камтар кати лечени кардӣ дӯстам? Не, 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 ман мӯх часпондум. Салом алейкум. Зеби ҳамаи ҷора дорен акаҷон. Саломат бошӣ Умедҷон. Кали бобоҷон, чо кунам барои пересадка? Барои пересадка боша бародарҷоно, дар рақамҳошон занг бизанед. Салом алейкум. Алейкум салом. Ака, период наметия сум божи. Ака, ма ИП дорум, чӣ хел кор гирам? Кор лав заде бародарҷон. Ина бира дар ҳамин бозори Садавод, дар бозори Люблино аробачакҳо ҳастанд. Иқа скотча бигӣ, иқа пакета бигӣ, ин ҳамита иқа кор бигар. Ё яв хеле кофебарка бигӣ, бисума 10 000 евросия. Плюс минус ҳама аробат ҳам 15 000 евросия намеша. Ростш мекунӣ, пори болш мекунӣ, пор мегардӣ даҳмулини. Аз ҳамаи сар кунӣ. Салом алейкум, барои депорт шидагӣ амнистия мешавад? Намедонам. Путин оли магарам баъди эфир занг бизанам. Ин мӯи сар ма пожизненно иншалло. Духтара гиҷо шидам. Бародари азиз, 200 нафаре ҳамҷа хоҳиш мекунам, барои бачаҳо кор эълон кардастем, 12 нафар. Илтимос мекунам, ба ман сум натӣ. Ҳеҷ дуои некам натӣ. Ҳамин телефона диде, ҳамин телефона бигире. Илтимос, дар рӯи экран диде содин ку 2 бор бизан, чӣ мешавад? 2 бор бизани бародари азиз, лайк шавад то бачаҳои бекор бироянд. Ҳаминҷа ҷои коршо биёвем. Ака, камбағал скачат намегирам. Камбағал чӣ нафаҳмидем. Ака бобоҷон, депортатсия мекунам, кам баромад кун. Майли, баш кард, тоба кардам. Ҷои кор дар куҷо? Дар шаҳри Москва бародари азиз, патенти Москва лозим. Э бача, Ҳамин кия тиқ-тиқ кам духтарака буис карда, ин ростакира. Ака сар баъди мучаспонӣ бӯй тай каш намекунем. Мо ай тай каш назадемш, ай пишти кала гирифтем инҷа, баъд бо мо ҳар рӯз мешӯемш. Бародаро, аз барои Худо, ба хотири Худо гуфтаистам, тоҷикем, мусалмонем. Илтимос. Нест? Сестра, дай, пожалуйста, этот телефон, я напишу, Кемал не отвечает, чтобы здесь писать на эфир. Что-что? Почему? Ну, без разницы, какого вы найдите. Бачаҳо, илтимос, ҳамин мана нигаҳ кардед, дар рӯм экран ду бор бизанед, лайк шавад, то бисёр бидурем. Бачаҳои бекор бисёр, ақаллан се кас шава, 1-12 нафар ба як бародара ҷои кор дор кунед. Бо шахсое ҳастанд, ки беҷои кор хованд, бародаро. Москва, Москва ҷои кор ойлик чанд қай? Ҳар рӯзи коритон, бачаҳо, 4000 ай. Гап надорам, акарос. Ҳар рӯзи корӣ 4000 ай, 4000. Ай соати 8 то 7, як соат обед ай, 2 соат баъд ё 3 соат баъд бо перерыв дора. Яъне ки разнорабочий, устора мегирам, ноустора мегирам. Охир чӣ кор то кунем? Ина кори гаранти боварӣ дар Москва. А шумо я лайка намекунед, ки бачаҳои бекор бепул, эй, бахил наше, бачаи кор дори, Аллоҳ баракатон тия, Аллоҳ дар амри ҷон ту баракат бития. Аммо то мардум бисёр бидонанд. Салом алейкум, брат. Стройка, бале, як дандон часпон бо безеб меша. Майлаш, мечаспон. Мегам мардонагим дар пашти сарат Худованд мардонагӣ та қоқе куна, ки занат чӯ куна. Всё, да? Могу писать здесь, а? Где это? Всё, сейчас, подожди. А чё не уходит, брат? 8, 8. А, всё, вот показал. 8, 8. Салом алейкум. Сим Шариф кофтесте. Салом буд. Дорум боши дар ко. Дорум боши. Зинда боши барам. Саломат боши, бародаро. Бачаҳои азиз, ҳоҷи дим этап арзон мекунанд. Агар ҳозир ҳамаи бародаро гиҷое ки ман ҳастам биёед, иншааллоҳ мегум шу арзон мекунанд. Иншааллоҳ намарам. Э, брат, чей телефон был это? Я не могу здесь писать комментария. Ака лайка ба пеш. Бародари азиз, қариб 200 нафаре, ба хотири Худо гуфта истодам. Ман ба хотири тоҷикҳо эълон карда истам. Дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шава. Дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шава, то ҳамин чор бародари бекор соҳиби ҷои кор шава. Бахил нашем, ба Худо қасам. Як бародар 12 коргараш дар корай. Аморам ба хотири Худо карда истодем, ки чӣ кор кунам? Ҳаминҷа соҳиби як кас соҳиби ҷои кор шава. Рӯзи чанди ҳозир ман ҳамун ахмақа биёмаш, охи устод давлат буд. Ҷои кор дар Москва. Овоз ку барои лайк чиз намекунанд. Ҳоҷи Маъруф мегӯяд, дурӯғ ай ку, сараш ҷазир шидай. Аллоҳ ҳидоятш кунад. Ҳоҷи Маъруф нав 3 моҳ шид. Ин ҳамин рӯзи 13-ҳам 3 моҳ шидай. Оле вай бояд бииста. Вай вақте мешуниш 10-15 рӯз меиста, 20 рӯз меиста, мереза, баъд як як ним моҳ меиста, баъд бурмадан сар мешава оста оста. Ҳоҷи соди хубе. Акай Убайдулло, чун ҳамин модератори ту нобуд мешавад, ту ҳар рӯз каналото алиш мекунӣ, ман нафаҳмидам тура. Муда дар куҷо табобат кардӣ? Ман муҳма табобат накардам, муҳа часпондам, бародаро. Салом алейкум, соди, як чи партавеси духтар дар кор Оренбург. Бачаҳо, ин як бародар нависта, Кароматулло, як продавеси духтар дар кор, ягон хоҳарҳо бошанд бекор, барои дар ҷо кор кунанд, ягон кори сварщикӣ биё. Эшони Ҳоҷи Бобо. Ҳамиҷа сварщик, электрики, ҳама чиз мегирам, бачаҳо. Ҳозир бе телефонам меёбтим, ки иҷа навишта натунистем номрора. Аллоҳу акбар. Космос. Ҳамаш космос. Машина бошад чанд сум, ака? Бародаро, ай чанд сум сар мешавад? Ай 70 000 то 100, ай 70 000 то 140 000. У вас это YouTube есть, да? Зайди мой канал. Где это Давлат? Давлат тут? Да. Глаза закрой, на, не получилось у нас. Глаза закройте, пожалуйста. Ой, бачо. Это брат. Где он? Номер Огузмед через его телефон напишите на мой эфир, потому что у тебя не получилось. Не смог тем написать. Бачаҳо, инта мӯи сар ҷарроҳӣ афзад. Патент дар кора, бале, патент дар кора, бародари азиз. Инта бачаи тоҷик инамҷа ҷарроҳиш кардастан. Фаҳмидӣ? Бачаи тоҷик инамҷа ҷарроҳиш рафта истода. Сози калдари ман гражданин атвед. Муҷиб, ман 12 канал дорам. Нет, нати дигар калид хисан вазбин шид. Ай калидтор шуморо саломат бошед. Хуб, бародаро. Мо шаҳри Казан, дар Казан, бародари азиз. Где он есть? Салом, ҳоҷи, ай бачаҳои магазинои Уфа. Салом алейкум, Наврӯз бародар. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Бародарон, ки мӯи сара шикоф мекунанд, ина дар ин аппаратако мегиранд, ин мӯи сара. Яъне дар сараш решаи мӯи сар. Баъд мечаспонанд. Боз ман усул мекардам, бибинед тарзи кори. Ман хел кор мекунам. Патент дар кор боша 70 000 чӣ меша? Эй, ман 70, ман маоша пурсидам. Маош 140 000, бахшиш. Ман хиёл мӯи сарчаспония гуфта истоди, бародар. Кадом шаҳре? Мо дар шаҳри Казанем. Москва нест, ин мӯи сарчаспонӣ ҳаст. Метрои Лубли, метрои Люблино, қитям ҳиҷомам безор кардам мардума. Метро Некрасовка ва метро Беларусский дар Москва боша. Акай бобоҷон, мӯи сар чанд сумай? Нигаҳ кунед, бародаро. Ай 70 000 то 140 000 сар мешава. Ҳозир ман рақамошро менависам. Дар ҳамон рақамош сразу чӣ кунед? Суратон, сартон аз чор тараф сурат гиред, партоишон. Вы смогли написать? Это же есть? Ну, это парень, как зовут? Доктор. Доктор. Да, у него тоже был YouTube, на его YouTube можно зайти и написать. Тебе еще аккаунт надо? Чӣ надорӣ ты охири? YouTube бидро ку, YouTube бидро. Мусь. Ака бобоҷон, мӯи сар чанд сум? Ай 70 000 то 140 000. Ака бобоҷон, ай ма полный калай. Баъд чанд сум мешавад? Сурат бигире, партои аз номи бобоҷон бинависед. Оилакаш ҳар моҳай. Да як моҳ се бор мешавад, бародаро, 3 моҳ. Да як моҳ се бор, мебахшед. Сара вайрон карди, саградро. Да як. Хуб, бо чӣ бигӯм ту? Э, билета дида наметавонӣ худоё? Билет дида наметавонӣ? Казан, Москва. Билет самолёт. Ку пурсиш чанд сум? Кор дар ҷавоб надодӣ, ку як кори кент граждани Данинора. Ҷавоб метиҳем, бародаро. Чӣ? Бале, бале. Бале, бале. Дар кор ҷавоб мегем иншоалло. Аюб тражда дор. Э, брек гум ше қатем Аюб денав далату беақле чи шумо. Як гапи хуб занем, мо мегӯям мусалмон як кор биёрем, кункови мразе шумо. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Ай худ чанд сум шид? Ай ман 140 ҳазор шид, ну 120 ҳазорам хеле мешид, ман хайр бепул кардам. Салом ака, чӣ кор? Стройка, стройка, бародар азиз, ҳамҷа 200 нафар комментар навист. Аввал 3-4 плюсак мон. Дар Новосибирск пурсша ака, кай мекушоянд? Ҳозираша намедонам. Ман ай 60% мӯҳ дора, чанд сум мешавад? Бародари азиз, ҳозир рақамша менависам ҳамҷа. Сартона аз чор тараф сурат гир. Аввал плюсумда ман модератор дорам. Чор тараф сурат, як худат наги хел, ягон касаби сурат гир, партош. Инҷа ягон плюс мон, просто плюс ка. Бе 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 бе. Без харота, инҷа модератор ина омад. Зоҳир, да? Все, все. Ана теперь номра можно ай сар нависан. Хуб, бародари азиз, нигаҳ кунед. Хоҳиш мекунам, ҳамин сартона аз чор тараф сурат мегиред. Дар ҳамин ватсапи Оғузмед роӣ мекунед ва менависи айтааш аз думи Бобоҷон 88. Шуморо нарх мемонанд ва иншоалло скидка мекунанд. Оиди кор ба кӣ муроҷиат кунем? Ҳамон одам номр дора, катиш гап занем. Акаи усто, усто Давлат, соҳиби кор ҳамҷа бошӣ, илтимос бинавис номрош ҳамон Москвара. Ҳозир номроша мемонам. Ина номрошо дар ин поён навиштем. Хуб, бародар азиз. Не, додар, манда срочно кор дар кор, выручай, пожалуйста. Я вам говорю, я вам выручаю. Все, я вам вручаю. Салом алейкум. Биё ака. Шумо мӯчас мунде? Шумо дина мо худшон суға накардем ба ин осаи акай ки? Хуб, аса хаб души аҷа. Чо каред? Чанд қаш шумора? Плазма омади. Хуш омадӣ. Хуб аси, ченҷи, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Нишон медиҳем дар эфир? Не? Хуб, нигаҳ кун. Аби тори сарта нишон медиҳем. Тори сар натарс. Биши, биши, бародар. Биши, натарс. Мунш беста дараҳои бу мегирам инҷа. Ина бародар, чанд моҳ шуда акай шуморо? 29 январ. Ну, общий чанд моҳ шуда? 5 моҳ бошад, 4 моҳ шуд. 4 моҳ шуда? Бародари азиз, ина бародарам 4 моҳ шуд, мӯҳ часб. Здесь вы только посадили, да, его? Да. А здесь не было, да, только? Да, тоже добавили. Здесь тоже добавили, да? Ина бародари азиз, 4 моҳ шуд. Ай ҳоҷи Маъруфи шуморо нав 3 моҳ шуд. Ина 4 моҳ шуд, оли бародаро набурмадай. Яъне ай сеюм моҳ уса бурмадана сар мекунад. Так что фақат только сабр, терпение, братья, фаҳмидед? Хоҳиш мекунам, гизалагӣ накунед. Шумо гизалагӣ бад мекунед. И набурмадай. Екатеринбург должны скоро открывать. Екатеринбург. Шинед, акаҷон. Хуб аст? Ҳоз бачаҳо бояд доз я 10 нафар бояд биёзӣ. Ҳам калпал ҳама ҷамъ гирифтин, акаҷон дам бидани худат бирем, гуфтан як нишон битем. Да чанд сум худашон уда? Диди чанд қая қимат шуд? Ҳоз як бачаи дигар дар 60 ҳазор шуд, ҷураия. Моро мӯи сар камаш 12 моҳ лозим. Сабр. Фақат бале, бале, ҳамин қаш чанд сум бишид? 60 ҳазор шид, не, бародар, ҳамин як қаш 60 ҳазор. Акай Бобоҷон, як кори далнабойщик биё, ҳозираша намедонам, бародар. Ман чизе ёфта истам, яъне кормона бисёр мегӯянд, иш мегӯяд реклама ку, вай реклама ку, аммо дар сумаш ки гарантӣ наметиҳам, реклама намекунам, ҷавобгарӣ дора. Ака, ака мухта боло кун ба даст ина. Брат, можете, вы занят? Вы занят? Показывай, скажи мне, пожалуйста, вот здесь. Вот доктор Гаумезана Кушкин, вот здесь люди смотрят, да? Вы скажите про мою голову. У меня уже около 7 месяцев, да? Скажи, как здесь будет теперь, что будет? Вот. Это только... Говорите, сейчас, это доктор Давлат. Сейчас не полный результат. Да. Это еще подготовить. Полный результат через год только. Через год. Постепенно. Через 12 месяцев, да? Да. Бародаро, аз ман як сарам кали безеб будам, худтонам боше, агар ҳозирам ку безебум, не ку вақт безебтар будам. Бародаро, баъд ин ҳамин шинондем бурмад, да. Промежуточный результат. Промежуточный, да. У меня сейчас 70% или 60% появится. 8 месяцев, да? Нет, 7 месяцев. 7? 7. Это 60. 60%. Еще 40% здесь, еще густеет здесь, да? Ол иҷа ғавс мешава. Фаҳмидаи соде, бародар азиз? Ака, мӯи сута боло кун. Ака бобоҷон, амимаи полный калай баъд чанд сум мешава? Охир ами рақамоша мондам, бародар. Шавкатҷон, сурат бигӣ, ҳози ай парто. Бачаҳои азиз, хоҳиш мекунам, армянс, илтимос, 200 нафаре, ба хотири Худо, ба хотири тоҷик будан, ба хотири неи Оғузмеди мӯи сар не, дар рӯи ҳамин экран мана нигаҳ дори, ду бор ҳами табзан лайк шавад, то ҳамин бачаҳо бисёр буданд. Ҳози соҳиби ҷор кор кунем, 12 нафар коргар дар кор аст. Сумаш гарантӣ. Ай соати 8-и саҳар то 7-и бегаҳ кор мекунӣ, як соат обед, 2 соат ё 3 соат баъд перерыв ай. Разнорабочий ва устод, стройка ҳай. Яъне ки 120 000 ойлик мегирӣ, бачаҳо. Агар выходной карӣ, ҳамун рӯзи выходной 400 ҳазорш минус мешавад, мисол бигем. Бе выходное, выходное худат мегирӣ. Дар як моҳ ки агар чор бор выходной карӣ, уҷо бидун 16 000 нест, 110 000 мегирӣ. Кор дар Москва, ба патени Москва, под Москва намеш. Бобоҷон, кали безеб бидум нагу, калам бидин нуру. Саломат бош. Ки ака Абдуллай? Салом бош. Лайкҳоро бизанед. Ин лайк бахилам мегум, лайк бизанед, як чор одам соҳиби коршо намега. Салом алейкум. Общий присадка только по групп кругу голову сколько стоит, доктор? Хорошо. Изратулло Самадов, ради Аллаха, прошу тебя. Вот здесь номер я написал. 904 604 85 70. На это WhatsApp есть. Напишите, они ответят вам, иншаллах. Акаҷон, ай сар номра аввал навис, номра, хорошо? Номра ай аввал навис, баъд баро ки мардум мо ба пеш. Бобоҷон, салом алейкум. Алейкум салом. Саломат бошед, бародаро. Қандым. Чӣ, плазмаш карда истоди, як този? Плазмаш карди, беҳтарин. На баромад, парик нест. Морам ай шаҳри, ин эй бародар рост мега, ай шаҳри Самара омадагиам. Ба орусӣ гӯ, узбекбан просмотр бисёр намефаҳманд. Хорошо, постараюсь, чтобы на русском чуть-чуть тоже говорить. Дорогие братья, ассаламу алейкум. Я сейчас нахожусь в город Казан, в клиника Огузмед. Мы здесь пересадка волос занимаемся и реклама делаем. Корм наёфти, лайк намезанем. О, кор ох мегӯм, дар Екатеринбург кай мекушонанд? Наздики бояд. Салом, бародар бобоҷон, сози доктор аз куҷо ҳай? Докторо ё турк нестанд, узбек нестанд, ё Туркменистон мегем ку, туркменанд. Хуб, ин номрош айсар Незоҳирҷон навис, бародари азиз. Бо чӣ кор ту кунам, чӣ кор кунам? Ноз ба дангиз лала биё. Ака бобоҷон, чикри чанд сум шид дар Садовод? Чикри, бародарои азиз, занг шонзане, намедонам, ба худо, чандай. Чикри ҳастай, ғуракай, ғуракай тари ҳастай. На вақт чикри хиришид. Вақте мо рекламаш кард, на бурмадаиста буд. Ака бобоҷон, чикри шаха гуфтам, Фотима лайка бизан. Фотима кия? Чӣ гап, хабар? Чӣ намегарӣ? Ҳам дар ба пушӯй ки, ба худо, ки гарм шид. Ё мана дар Душанбе кардаистиям, дар Душанбе бояд ё бар наздикӣ бикушоя, намедонам аниқша. Тамом, ҷонширин, ягон хизмат бошад? Ҳозир бачаҳо як замон бестед. Салому алейкум, бародарон. Акай Бобоҷон ози берун баромадагиам ё ҳамиҷадай? Если что. Ҳозир меояй, акай Бобоҷон, если что. Ҳозир, бачаҳои азиз, бахшиши зиёд, ки хоб хоҳарон накунед, мардум ҳақорат накунед. Не удалишона ки мушу ҳақорат кунанд, қа гуноҳ бигиранд. Аллоҳ ҳидоятшон кунад, ки пир шидиян охи. Адреси акай зиёратчой доктора бугӯ, кадом клиника ё ягон номерша нигаҳ ки. Абубакр Садулоев дар ҳамин Ютуб бизан, профессор Зиёратчо, просто номерш мебурад. Акай Бобоҷон, номери худ дар кора, илтимос, гап задед. Абдураҳмон, бародари азиз, номери худ ман ин ҳамин оғузме дар бинавис, бугӯ Бобоҷон дар ҳамин ҷай телефона битиш, занг гирифтан, қати суҳбат кунам. Бо чӣ кор кунам охи? Бачаҳо, ёш ками билета фам, брат, билет рози имрӯз Казан Москва меоем, бипарем, бирем зелаш. Всем удачи, спасибо. Бобоҷон, ба пеш, раҳмати Худо, бародар Аряна. Эй бародар, бахшиш, Аряна буда, Армян хондам, хоҳар. Ширинияр, бобоҷон, ба пеш, саломат бошӣ, Яқуб Салимов. Ҳақорат накунед. Не, иншоалло, ҳақорат намекунад, ба ақл шуда ҳама, бас сара ҳақорат. Ҳақорат одам бемаънӣ мекунад. Дар Самара кай мекушоянд? Дар Самара точно оли намекушоянд, планам надоранд. Фақат ягона Екатеринбург план доранд, аммо кай намедонам. Салом, як проблема дорам, занг бизанам, ҳал мекунӣ? Парвардигор худаш ҳал кунад мушкилота, агар ки тонистем, аз даст мо биёяд, хизмат диҳем. Ибрагим Т. Парвардигор олота хох куна. Парвардигор зан та зани мардум куна. Бо чӣ корот кунам? Парвардигор хайр, биё дуои баъд медунам, ам раҳмати бибим, бо ягон гапи дигар нагум, хафа шавад. Яъне гуфтанӣ будам, ки Парвардигор язната бикуша, хоҳарта зани мардум куна. Ия гуфтам, бахшиш. Ака чортора ба семья лези дорад. Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Ба он хотир ман хеле дуош кардам, ки бисӯзада. Салом. Блок кунем. Шо блок бра даф шо. Бемаънӣ ҷош ҷои бамаъниё нест. Мара шинохти, ака, граница равон карда будим ку. Амар Ҳаётов, не, Аллоҳ баракат диҳад. Ҷавоб нагуфтам? Дар Екатеринбург тоҷикҳо бисёранд. Челябинск 300 километр. Клиентҳо бисёр мешаванд. Иншаалло, иншаалло. Лайкҳо бисқи. Мӯи сар давида. Мӯи сара паст кардем, бале. Бародаро, барои чӣ ин қадар худтонро шарманда мекунед? Аллоҳ ҳидоят мекунад. Рост мегӯям. Мечаспонӣ, мереза мӯи сар? Не, бародари азиз, аввалаш Парвардигор як ҳаё дига меиста. Мӯи сар меиста, мӯи сар дига меиста. Чо мекунам, мебиреза? Ҳамагӣ чанд сум шид, бародари азиз? Сурат бигир, парто. Ама 140 ҳазор шуд. Вобаста ба ҳам кали сартона. Ман кардам рех. Не, вақте ки мешунонӣ, я 20 рӯз места, мереза, баъд меброя. Абдулшаҳид Одинаев, баъд меброя, бародар. Я 20 рӯз ё ки 18 рӯз. Маро обратно гардондан, ака, неки раҳмат, мада шумо хизмат кардем. Аллоҳ умрта дароз кунад, саломат бошӣ. Разоқ Аллоҳ аст. Значит, ризқи шумо дар инҷа халос шуда, бояд дар як ҷои дига бояд бихӯрӣ. Ҳамин қадар. Ака, ин хубӣ нест, дар мулки бегона якдигарро беҳурматӣ мекунем. Охир чӣ кор шо кунем, Фаридун Султонов, бародар, чӣ шо бигӯм? Бибин, чӣ душномое намекунанд. Ё намедонам аз киянд, ҳақорат накунед, ҳамин ҳоҷӣ ҳамин ёрдам мекунад, тавсия метаҳад. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Салому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, Сафарҷон. Охи баъзеш мегизалам. Охи ман ҳамин ина бекорам, дар ҳамҷа дар Москва бошам, бекор нестам. Ис рӯз мерам, вақт ба эфир намеям, ҷа бекорам, зиқ мешам, мехорам қатъи ту чақчақ кунам ҳамҷа, бародаро. Ҷаҳонгир Аҳмад, ман 2 сол шуд часпондум рех. Дар куҷо часпонди 2 сол шуд рех, бародар, ки Абдулшаҳид? Номери дар занг занед. Чӣ кор кунем, доктор? Мекунед, доктор. Мӯи сар мечаспонем, пересадка волос, аз паси сар мегиред, ба инҷа мезанед. Худмон дигар ин қадар қадр надорем, бале. Фаридун беҳтарин сухано гуфта истоди. Аллоҳ баракат диҳад. Ҳама агар мисли шумо фикр мекардам, бародар, рост мегӯем. Ман имрӯз як навор гузоштам. Ҳоли бузурги тамошо шунед, аммо мақсад ҳамун бачаҳои худмон сум ҷамъ мекунанд, аммо армияи Русия ёрдам кардастанд. Барое ки мақсад бо ҳеҷ нагам, бо ҳам хеле ҳар гапҳое дар ҳамонҷо навишта истода, ҳамаро перевод мекунанд. Адресҳои куҷо? Москва дар метро Некрасовка. Ака Бобоҷон, зиқ наша, ака, дар ҳар як рӯ балаболи ҳаром аст. Боши, ака Бобоҷон, мужик, саломат бошӣ. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Раҳмат. Чӣ гапай? Ҳама тин. Ба худо бача, як хело худмона контрол намекунем, лекин вақте мара бародар гузашт, мара то границара элечи алоқакада нон додиян. Аллоҳ мушкилито осон кунад, Умар бародар. Дунё киро ҳеҷ намекунад. Худо. Ака бобоҷон, лангария доб кун. Намешавад доб кара, бародар. Яъне ками эфир ду намуди эфир дорад. Ман ҳастае ки бедобкунӣ, ҳастаи добкунӣ. Дар иш намешавам. Ака бобоҷон, ман ай Хабаровски нависта истодам. Фаридун, Аллоҳ баракатат диҳад. Дар ҳар куҷо бошед, худтон эҳтиёт кунед. Як лаҳза, бародаро, эфир як минут мечаспад, тамом. Ба ҳамон хотир гуфтум, ки як коре кунӣ, ки як сум фоида бумонӣ, бародарҷон. Тамом. Ба ҳамон хотир прямой подключать кардам, то бифаҳмем, ки мо паси ё кор намекунем. Ё хиёл намесанҷанд, ха месанҷанд, ки он тоҷики худат мепӯшад. Аллоҳ баракат диҳад. Кор кун, иншоаллоҳ, кор мекунӣ дар мош, агар биёри 10 одам, як 100 000 кор мекунӣ, агар кор кунӣ, иншоаллоҳ. Тамом, иншоаллоҳ, Аллоҳ баракат диҳад. Салом, майли ҷон, хуб, бародари азиз. Хуб. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум салом ва раҳмати Худо, бародари азиз. Боби мем кори Оятуллоҳ. Ассалому алайкум, Оятуллоҳ ҷон, чо карӣ? Занг заси дар эфирам, ҳозир хориҷун зангат мезанам. Ҳозир иншоаллоҳ мебурам, зангат мезанам, дӯстам. Охирон рӯз мурданич. Ай, марг, зиндагӣ дар дасти Худованд. Агар дар дасти ти бадбахт мешӣ, хеле одамо куштодӣ. Иншоаллоҳ, Фаридун ака, Аллоҳ баракат диҳад. Хуб, хуб. Ҳозир иншоаллоҳ занг мезанам, Оятуллоҳ ҷон, эфир буром. Ҷавоб ти чӣ ради Ҳикматуллоҳ, чия ҷавоб дидем, бародарҷон? Бахшиш, ки успеть накардам, набудам дар зери телефон, нав омадам. Болои шумо гарани опасный. Чӣ кор кардем, опаснигӣ кардем, бародар? Ассалому алайкум, ака. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Иқа инсон бадбахт қабил нест. Мошоаллоҳ, мӯи сар буромадааст, бобоҷон. Бале, бале, мӯи сар буромад, бародаро. Дигар тамом, ака, мӯи сар, прическа бомба. Ака, лекин шумо гуфта будем, таксира ҳал кардагиен, паданалат 6000 ма тона гирифт, ай пушт нарафт. И кӣ буд, мо кадом Умар ҳастӣ, бародар? Дар ватсапам навис, ку бинем, кия бе суми шумо гуфта. Салому алайкум. Алайкум салом, баха. Хуб, дӯстон, як бор дига мо, акаҷон, билети ҳаҷ чанд сумай? Ҳозир бовар кун, намедонам, бародаро, билети ҳаҷа фарзӣ авоз медонам, 5000 доллар фарзӣ, бачаҳомо бурда истодем ай Москва. Аммо умра баъди фарзӣ аст. Ман як бор дига рафти ҷарроҳия нишон медиҳем, бародаро, баъд хайра хуш мекунем. Ине, бародаро, бачаи тоҷикай ҷарроҳиш рафтааст дар шаҳри Казан, Уфа, бародаро, Санкт Петербург, Москва, Дубай, Ӯзбекистон. Кадмед баъд эфира тамошо мекунем, ман рақамошро дар комментария мемонам. Аллоҳ баракатон диҳад. Худованд нигаҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худтонро эҳтиёт кунед, бародарони қандам. Худо нигаҳдорд. Рақами ҷои кора қатъи ҳамин мӯи сарчасп. Комментария мемонем, шахсҳои баъд эфира мебинед. Худо нигаҳдор. Ҳамеша эҳтиёт кунед. Подставить мекунанд. Бале, Фаридун бародар. Аллоҳ баракатон диҳад. Раҳмати Худо барои тоҷики худмон. Тоҷикои худмон, духтара, не, чиян, туркменҳо. Худо нигаҳдор.